салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ дорад, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем. Рекламаш без сума. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шоҳмансур, маҳаллаи Ховарона. Дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира бошад. айни ҳол коробка, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, иншоалло ба шумо арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ва дар насоси деҳаи Кулписта. 6 сотиқ замин, 5 дархона бо калидор, 1 временка дорад, мансар дорад, такхона, баня хона. айни ҳол коробка мебошад, яъне ремонти нопурра дорад. нархаш бошад 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. об сви дуюмӣ ҳаст. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон. дукомната квартира дар 14 этаж қарор дорад. 80 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. якомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ карда шудааст. хонаро бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район. якомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. 3 сотиқ замин, 3 дархона. нархаш бошад 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар Бохтар Қурғонтепа, совхози Киров, 8 километр дур аз Ҳоҷи Шариф мебошад. 7 сотиқ замин, 7 дархона. нархаш бошад 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти нопурра дорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар Қурғонтепа, деҳаи Партадил. хона аз автовокзали шаҳри Бохтар 4 километр роҳ ташкил медиҳад. 4 сотиқ замин, 3 дархона. нархаш бошад 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.
اینک خانه زمینی فروشی در شهر باختر و قرغنتیپه ناحیه خراسان جماعت رسویت 8 سوچق زمین 4 در خانه نرخش باشد 120,000 سامانی با سودا می شود. اوبس و دویمی هست وجاتوش همش ساعت فویزی خانه این حال کرابکه می باشد خریدار انیق باشد. رقمشان در روی اکران زنگ زنید از صاحب خانه معلومات زیاد را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان بکنند. خانه سراج نفروخته می شود. اینا کوارتیر نوستروی فروشی در شهر باختر قرغنتیپه کوچه دوستی خلقها نیخی یکم نتا کوارتیر در 4 مترش قرار دارد. 43 متر کوادرات نرخش باشد 164,000 سامانی با سودا می شود. اوبس و دویمی هست وجاتوش همش ساعت فویزی کوارتیر این حال کرابکه می باشد خریدار انیق باشد. رقمشان در روی اکران زنگ زنید از صاحب خانه معلومات زیاد را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنن. اینا کوارتیر فروشی در شهر باختر قرغنتیپه کوچه کیخانوردان نیحی یکم نتا کوارتیر در 3 مترش قرار دارد 42 متر کوادرات نرخش باشد 195,000 سامانی با سودا می شود. اوبس و دویمی هست وجاتوش همش ساعت فویزی کوارتیر ریمونتی خوب داره خریدار انیق باشد. رقمشان در روی اکران زنگ زنید از صاحب خانه معلومات زیاد را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنن. اینا کوارتیر نوستروی فروشی در شهر باختر قرغنتیپه در نزدی تل استودیو یکم نتا کوارتیر در 8 مترش قرار دارد 37 متر کوادرات نرخش باشد 138,000 سامانی با سودا می شود. اوبس و دویمی هست وجاتوش همش ساعت فویزی کوارتیر این حال کرابکه می باشد خریدار انیق باشد. رقمشان در روی اکران زنگ زنید از صاحب خانه معلومات زیاد را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنند.